Турсунзода дар як номааш дар як суҳбаташ барои Ҷалил мегӯяд ки фалонӣ яъне оши ман бо фалонӣ напухт. Баъд як вақт ман ҳамин фалониро хостам ки донам ки аст. Аз рӯи як рӯзноманигори ҳамшаҳри Турсунзода ки вай ҳам ҳамин савола баъдтар карда будааст, гуфтааст ки Нарзулло Бектош буд. Яъне рӯзномаҳо ҳама дар дасти Нарзулло Бектош буд. Улуғзода ва Турсунзода ки ино бисёр инкишоф меёфтанду бисёр шӯҳратшон дар миёни мардуму дар миёни хонанда меафзуд. Шояд Нарзулло Бектош намехост ки ҳамин ҷавонон дар оянда инкишоф ёбанд. Лекин он вақт ҳамин хел буд ки баъзе ҷавонони соҳиб истеъдодро метавонистанд ки ба воситаи ташкил кардани мактубҳои беном метавонистанд ки онҳоро шармсор созанд. Лекин фарз кардем дар вақташ Улуғзода ва Турсунзода тавонистанд ки аз Сталинобод, аз Душанбе берун шаванд. Агар берун намешуданд, шояд ино ҳам зиндонӣ мешуданд. Сутим Улуғзода ба Қазоқистон гурехт. дар масири ин ҳодисот қаблтар аз ҳама ӯро бо ҷурми кӯшишҳои миллатпарастонааш аз сафи камсамол ронданд. баъдан боз барқарор шуд. дар як мақолаи худам дар газетаи Тоҷикистони Сурх ман бо афсӯс ва таассуф навиштам ки мо дар ғафлат будаем, шиёри синфӣ, шиёри сиёсиямон гум карда кур будаем. дар байни мо душманҳо буданд, ҳатто дар байни нависандагон ҳам ҳамин гуна душманҳо буданд. ман 2-3 нафарро ном гирифтам дар ҳамин мақола. ман аниқ бара надорам, лек ҳамин қадар медонам ки унҷо ҳаким Карим, икромӣ бо 2-3 нафари дигар ки ҳабс шуда буданд бо айби душманони халқ. ин адибони ҳамон насле ки Улуғзода тарбия ёфта таҳсили зиёд надида буданд, лекин як фазилат доштанд ки инҳо саъи зиёд доштанд барои он ки мақоми шахсият ва мақоми миллии кишвари худашонро боло бардошта бошанд. аз соли 1946 то соли 60 зери фишори душманонаш зиндагии якнавохту якзайле дошт. ба ҳеҷ вазифае пешниҳодаш намекарданд, ба маҳфилҳо низ кам мерафт. ва дар ин солҳо устод бештар машғул буданд ба тарҷума, ба ҳамон тарҷумаи бадиҳӣ рӯз мегузаронданд. баъд навиштанд як ҳикояе ба номи Марги Ҳофиз ки дар он ҷо ҳама дарди худро ифшо карданд. пас аз он навиштанд повести ривояти Суғдиро ва рамани Шоҳномаро. дар ҳамин даврае ки он кас қиссаи ривояти Суғдиро навиштанд ва баъдан рамани Фирдавсӣ ба миён омад, ба иттифоқи нависандагон як бори дубор пайдо мешуданд ва дар ҳамин ҷо мо дидаем он касро, шинос шудаем ва он кас дар хона бошанд ҳам аз ҳамаи он чӣ ки дар адабиёт ба вуқӯъ меомад бохабар буданд. шоҳ асарҳои ҷаҳонӣ бо заҳматҳои шабонарӯзиш тарҷумаву таълиф шуданд. дар маҳорати тарҷумаи бадеӣ Улуғзода пештозтарине аз носирони давронаш буд. тарҷумаҳояш дар тангнои танҳоиҳои хонааш иншо шуданд. кам касе буд ки он замон ба дидорбиниаш мерафт. хонааш ягона ошиёни ғаму андӯҳаш гашта буд. чандин соли танҳоӣ дар ҳабси деворҳои хона барояш гираҳҳои зиёдеро саркушода кард. Клавдия воқеан аз найрангҳои сарбаставу мармӯзи замонаш огоҳ буд. ҳамеша маълумоти вижа дошт. ҳамеша атрофи ҳодисоте ҳадс мезад ва ҳадсаш дуруст мебаромад. ҳодисаи фирори Улуғзода ба Қазоқистон якбора ва ғайричашмдошт сурат гирифт. ба воситаи номаҳои мустаъор ва домҳои афканда мебоист ӯро аз байн бардоранд, вале боз ҳам Клавдия Улуғзода дар ин миён пешдастӣ карда шавҳарашро наҷот дод, яъне қаблан огоҳаш кард. эҳсос кард ки ӯро низ мисли дигарро дошта мебаранд. велгардиҳо низ ахиран ба анҷом расиданд.
аммо ҳар куҷое ки буд ҳамеша аз бузургии миллаташ ҳарф мезад, бо забони шоҳномаи бемисл сухан мегуфт. ӯ шоҳномаро бо 60 000 байташ аз ёд медонист. аз соли 1934 улуғзода дилбохтаи шоҳ асари фирдавсӣ буд, аммо заҳмати асари роҷеъ ба фирдавсӣ таълиф шудааш солҳои тӯлониро дар бар мегирад. романи фирдавсӣ соли 1974 нашр шуд. дар эҷодиёти улуғзода якчанд ҷиҳате ҳаст ки ӯро дар мақоми классики адабиёти тоҷик қарор додааст. яъне Сотим Улуғзодаро классики адабиёти тоҷик гуфтан иштибоҳ нест. фирори азиз беҳтарин баҳона барои маҳв кардани улуғзода буд. улуғзодаро ҳамин зарба сахт шикаст дод. акнун ҳамкориро як тараф гузорем, ҳатто ҳарф задан бо улуғзода хатар дошт. агар улуғзода қурбонии сиёсати замонаш буд, пас ин қурбонӣ фарзандашро аз ӯ ҷудо кард. ҷосуси шӯравӣ буд дар хориҷ ё на, падар инро намедонист. айби якум ин буд ки ман ба вай зарарнок будани фридизмро дуруст фаҳмон надодам. و بد تربیه کردم. تربیه خوب کردن نتوانستم. نباید من چه تربیتی رو مکتب سویتی تربیه کرد. 12 سال در آینه من نبود، در مسکو بود، بعد در هندوستان بود، در آخرت کار کرد. اونها هم تربیه کردن نتونستند. این همش این عیب‌ها به من نسبت داده شد. азиз улуғзода то ҳол зану фарзанд надорад, муҷаррад аст ва боре ҳам баъди фирор кардан ба ватан наомадааст. падарҷон, аввалан барои гиламандии шумо нигаронам. ман шаҳрванди Англия ҳастам ва инҷо зиндагӣ мекунам. қасди муҳоҷир шудан ва зиндагии дигареро ихтиёр кардан ҳанӯз солҳои мактабӣ дар дилам пайдо шуда буд. ман дӯст дорам ҳама чизеро ки маро иҳота кардааст. ин ҳақиқати тамомӣ аст. ҳақиқате ки дар ин дунё донисташаванда нест. шояд баъдҳо дониста шавад. як бор улуғзода тасмими боздидро бо писараш пиёда кард. то сарҳади Вена рафт. меъодашон ҳамон ҷо буд, аммо азиз наомад. аз соли 1967 аниқтараш баъди фирор кардани писараш азиз вазнинтарин солҳо барои улуғзода шурӯъ шуданд. ғам гӯё сояаш буд ки ҳеҷ майли ҷудо шуданро аз ӯ надошт. улуғзода кунҷи танҳоиро ихтиёр кард ва бо касе рафту омаду иртибот надошт. на, касе намехост бо ӯ рафту омаду иртибот дошта бошад. метарсиданд. акнун дар симои улуғзода падари хоини миллатро медиданд. падареро ки натавонист писарашро дар рӯҳияи реализми сусиолистӣ тарбия кунад. реализме ки аз асламон моро фарсахҳо дур бурду ба кавири сӯзони бегонае партофт. магар дар чунин муҳит улуғзода метавонист дар ҳимояти худаш ҳарфе бизанад? на, хомӯш буд. хомӯшу танҳо. танҳои танҳо. дар замони шӯравӣ ин бисёр ҷазои сахт буд. чунки ин одам наметавонист ки як мақоми масалан як мансабе дошта бошад, як мақоми боло дошта бошад. наметавонист дар маъракаҳои сиёсию чизҳои иштирок карда бошад. яъне аз ҳаёти иҷтимоию сиёсӣ чӣ гӯё барканор карда мешуд. албатта барои улуғзода ин бисёр ҷазои сахт буд дар он замон. мусибате ки ба сари улуғзода омад гуфтанитарин ҳодисаи замонаш буд. таъсири ин ҳодиса ба фаъолияти эҷодии шогирдону пайравонаш низ кора кард. рӯзгори сахту сангини ӯ бо рӯзгори фирдавсӣ ҷо шабоҳат дорад. фирдавсӣ низ писари саркашу нофармоне дошт.
азиз улуғзода ҳам инчунин буд. кору кирдори писари фирдавсӣ муҷиби озурдагии хотири падар гашт. азиз низ коре кард ки падар аз ҳар ҷо рондаву аз дунё дилмонда шуд. ҳамқаламои бузурги устод ки номи баланд доштанд, дар мақомҳои баланд буданд, метавонистанд ҳимоя кунанд. вале ин корро шояд дидаву дониста накарданд. гуфтанд ки аз писараш рӯй гардонданд дар кор. рӯй нагардонд, лекин як ҳикояе навист бо номи марги ҳофиз ки бисёр нақши муассир дорад дар таърихи адабиёти мо аз ҳаёти ҳиндуҳо гирифтагӣ. ин дар ҳифзи тобишӯи миллӣ дар тарҷимаи асарҳои бадиӣ бисёр нақши муҳим дорад. ман ба донишҷӯён бевосита ҳамин ҳикояро ҳар дафъа дар лексияҳоям мутаваҷҷеҳ мешам. ана ҳамина ҳеҷ кас нагуфте ки марги ҳофиз, инҷо падар писари худро бо ханҷар зада мекушад. инҷо албатта образи худаш рамз писари худаш, лекин рӯй нагардонданд. рӯй нагардонду ҳамин ҳикояро навиштанд. талаб кардам ки расман ё дар газетаи правда ё дар газети рӯзномаи известия як ҷумла нависад ки ман ин писарро оқ кардам. аммо вай ин корро накард. аз улуғзода талаб карданд ки мактубе бинависад ва расман изҳор созад ки аз баҳри фарзандаш гузаштааст, то дар сафи партия бимонад. аммо чӣ ҷидоре метавонад садди роҳи муҳаббати падар шавад? дар банди фишоровариҳо мактубро бо муҳтавои нангин навешт, аммо дар вопасини лаҳзаҳои ҳалкунанда онро ба зимомдорони вақт пешниҳод накард. баъдан мактубро аз бойгонии кумитаи марказӣ аз миёни бастаҳову санадҳои улуғзода пайдо карданд. ҳукуматдорони замон тасмим гирифтанд ки номашро, асарҳои эҷодкардаашро, билохира нуфузу эътиборашро ба дасти нестӣ бидиҳанд. ҳатто асарҳои улуғзодаро аз китобхонаҳо, аз дӯконҳои китобфурӯшӣ бардоштанд ва ҳатто дар барномаи дар китоби дарсии мактаби миёна ҳам дар бораи улуғзода маълумоте дода намешуд. салому алейкум устод. устод, мо аз телевизиони Сафина хостем ки аз шумо дар бораи устод Сотим Улуғзода як чӣ пурсем. Марҳамат. Саломат бошед. ҳозир ҳазор бачаҳо рафта шудем. тамоми дунё ба америка ба медонед қариб 4000 бачаҳо гаштем. англия ҳамин писар ин як мутахассиси секретӣ набуд, вай ҳиндушинос буд. вай англиси ҳиндуя нағз медонист. хайрам улуғзода ҳам қадар азоб доданд. улуғзода яке аз адибони бисёр донишманди мо ҳастанд. вай беҳуда нест ки он касро ба узвияти академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун узви вобастаи академия интихоб карда буданд. баъди устодайнӣ дар насри муосири тоҷик мақоми устод Сотим Улуғзода хеле ва хеле баланд аст ва бисёр асарҳои эшон ки саршор аз рӯҳи меҳанпарастӣ ва аз рӯҳи худхоҳӣ, аз рӯҳи ватанхоҳӣ ҳастанд, ин дар адабиёти муосири мо тамоман як равияи наве буд. улуғзода мавқеи тоҷиконро дар осиёи миёна нишон медиҳад. ҳамчун як халқе ки соҳиби фарҳанг ва тамаддуни хоси худаш аст ва иззати инсонии худашро медонад ва ба ҳамин восита ин мавқеи тоҷиконро дар ҳамин романи восеъ ва дар нақши восеъ тасвир кардааст. субҳи ҷавонии мо ки асари бисёр машҳури маълим ҳастанд, даврони худшиносии масалан як ҷавонро дар бар гирад, як давраи таҳаввулоти фикриро дар бар гирад, мо меоем дар романи восеъ тамоман як марҳилаи дигарро мебинем ва дар ривояти суғдӣ фарз кунем
тамоман як нависанда ба як мавзӯе даст мезанад ки то ҳол дар адабиёти мо аслан ҳамун истилоҳи араб то имрӯз мисли масалан он ривояти суғдии устод Сотим Улуғзода аз ҷиҳати бадеӣ таҳқиқ меёфтааст. соли 1960 баъд аз оне ки Азиз хоки шӯравиро тарк мекунад, воқеан ҳам сарнавишти Улуғзода ранги дигар мегирад. махсусан баъди анамун фирори Азиз бубинем ки ривояти суғдӣ, марги Ҳофиз, романи Фирдавсӣ рӯи чоп омадан. боре аз Мирзо Турсунзода мепурсанд ки варақаи тарҷумаи ҳоли Сотим Улуғзодаро чоп кардан мумкин аст. Мирзо Турсунзода мегӯяд, агар тарҷумаи ҳоли Улуғзодаро чоп накунед, аз Турсунзодаро ҳам чоп накунед. Сотим Улуғзодаро аз сафи ҳизб ронданд, аз сафи нависандагон неку. Максим Горкӣ ва Садриддин Айнӣ ҳам дар сафи ҳизб набуданд. бо мақсади ошноӣ пайдо кардан аз дунёи ибратомӯзи Сотим Улуғзода роҳ пеш гирифтем ва кошонаи бо меҳр муҳаббат бунёд кардааш. вале хеле афсӯс ки дарро ба рӯи мо бастанд ва тасмим гирифтем ки дар бораи Сотим Улуғзода аз ҳамсояҳои эшон пурсон шавем. ҳасту мо ҳама гирифтагӣ ярдаштам дури феъли назми шумо дуруст кӯча мо хушрӯ кӯа кӯча ҳабибист кӯча хушрӯ гуфта ҳамин меомадану медаромадану бо вақтҳои дарахшиёнӣ буд дарахт меширондан ки хай ман ина кунем агар бачаҳо хӯранд мева кунад бачаҳо хӯранд мо она падару модаромон кар мо хӯрдем ако мо кунем ки бачаҳои мо хӯрад гуфта ҳама хеле веӣ мекарданд баъд девор набуд гиргирди то ҳама хонаи ниёзии чахзада мегаштанд. Улуғзода бисёр таърихи назм медонист. Хони мо ва якбор ҷамъ шудагӣ буданд Саид Муроду Валаматзода Вализода аз Сайдали Вализода ва Улуғзода баъд ҳар хел гапҳо таърих чӣ хел тараққиёти маданияти Тоҷикистон театр аз ку артисто чӣ хел тарих ҳамин чиза Улуғзода таърихи фарз кунем вая медонист амирои Бухоро. вақте ки китоби Улуғзода восеъ биромад ман хондам медонед ман ба таъсир кард ки ман ягон китобро ду бор нахондем ҳамина ду бор хондам ҳамин хел таъсир кард ки ман гуфтам ки баъд худашам гуфтам амак чӣ хел шумо чанд бор ҳамон кӯлобу вай рафтед ки ин хел тасаввур аз ку табиаташу пайраҳошу ҳама ҷо роҳошу ҳамаша нишон дад мегӯяд як бор ба наср баргардондани достонҳои шоҳнома ин кори саҳл нест. ман фикр барои анаҳам бибинем ки Улуғзода дар 2 ҷилд тамоми достонҳои шоҳномаро чӣ кор кард ба наср баргардонд. ба назари ман худи ана ҳамин ҳуввияти миллии Сотим Улуғзода ҳисси ватанпарастӣ ҳисси ватандӯстии он кас Сотим Улуғзодаро водор кард ки ба таърих нигаранд. дар замони шӯравӣ як чорчӯбаи муайян буд ки аз ана ҳамон чорчӯбаи муайян ҳеҷ кас ҳадду ҳудуди гузаштан надошт. лекин Улуғзода ана ҳамин чорчӯбаро шикаст. ҳамин равияро аз ибтидо пайгирӣ карданд шиносондани роҳ овардан ба таърих худшиносии миллӣ ҳақталошӣ ва албатта ҳимояи шарафу номуси инсон ва агар ҳамин хаттагирӣ дар тамоми асарҳошон меояд ва рафта рафта қавитар мешавад. мо аз таърих номҳои бисёр қаҳрамонҳоро медонист хонандаи мо медонист мардуми мо медонист вале мардуми мо ҳамчун қаҳрамони адабиёт онҳоро намедонист. масалан ин хизмати устод Улуғзода аст. Улуғзода шахсияти миллатгаро буд, яъне эҳтироми бузурге ба халқи миллати худаш дошт. мехост ки мо мардуми тоҷик аз гузаштаи худаш огоҳ бошад ва огоҳона ба таърихи худаш назар кунад ва ба ояндаи худаш ҳамчунин гом бигзорад. сабаби рӯ овардани Улуғзода ба таърих ана ҳамун таълим дар Дорулмуаллимини тоҷикии шаҳри Тошканд шудагӣ аст ки вақте ки бори аввал профессори рус Андреев вориди синфхонаи онҳо мешаваду аз шахсиятҳои фарҳангии халқи тоҷик аз донишомӯзон пурсон мешавад ана ҳамун сабаби ва яке аз таъкидҳое ки ин халқи худро шинос ин ҳамун таъкиди профессори рус Андреев буданд аз ана ҳамунҷо сарчашма мегирад рӯ овардани
استاد اولوغزاده با تاریخ ملتی خود. نویسنده روس ینچویتسکی با نام یان مؤلف چنگیزخان با همون واخوردن در ریگه گفتن، انا همون گفت که تاریخ خلق تو، ادبیات خلق تو ادبیات بسیار بزرگ است ولی هنوز در طلیسم است. این رو دیگرها گشوده نمیتوانند. این رو فقط تو خودت میتوانی. خود شما صاحب این تمدن و صاحب این ادبیات و همین ها میتوانند. تو باید با همین مشغول شوی. همین چیزها رو مرا به همین تکان داد که من به تاریخ مراجعت کنم. فعالیت ترجمانی اولوغزاده هم خیلی از سن جوانیش همگی 18 سال داشت که آغاز گردگی است و بار اول انا همون اثر سوم و دیگ رو با خط با حروفات فارسی ترجمه کردگی هستند و بعدتر این بعد از اونه که مثلا همین ترجمه به دست استاد عینی میافتد و تاکید میکند که ترجمه رو حتما یافته تربیت کردن در کور، سپس انا همین سمت فعالیتش رو ادامه میدهد و بزرگترین اثرهای چی ادیبان وطنی و چی ادیبان برون مرزی رو با ترجمه کرده است. ترجمه های معلم سطح ادبیات ما را بلند برداشتن، معرفت نثر ما را دیگرگون کردن. مثلا وقتی که کلاسیکای بزرگترین دنیا را دون کیخوت فرض کنیم فشرده هم باشد ترجمه میکند، پیشنهاد خواننده میکند، از این اثر خودی ادیبای ما هم غذا میگیرن، غذای معنوی میگیرن، ذوق میگیرن. ببین که وقتی که همون دوستانی اولن شپینگل مثلا وقتی که مطالعه میکنن میبینن که اثر وطن پرستانه چه خیلی میشود. قهرمانی که ارمانهای ملی دارد، ارمانهای وطنخواهی دارد، باید چقدر چی باشد، پرطاقت باشد، چقدر در مبارزه استوار باشد. مخصوصا در روش نویسندگی ادبیات دیگر خلقها رو بسیار آموخت و مخصوصا در ترجمه ها از اون آموزشی زیادتر بود. همون اثر ووینیچ زنبور که در چاپ دویم قرمگس نامانده بود، استاد اولوغزاده یکی از اثرهای ترجموی در جامعه تاجیکستان بود که خواننده خیلی زیاد داشت. خیلی در مورد ترجمه اون البته اولو تحقیقات کمتر هستند. من در نظر دارم که رساله ها و مثلا کارهای علمی خیلی کم به نظر می رسد. давлат ва ҳукумат хизматҳои арзандаи Сотим Улуғзодаро ба назар гирифта ӯро ба беҳтарин унвонҳо сазовор донистанд. ҳукумати тоҷикистон мардуми миллати мо хизмат арзишҳои хизматҳои уна қадр кардан. ба ҳар ҳол устод барандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи рӯдакӣ ҳастанд. устод ба номи устод нависандаи халқи тоҷикистон ҳастанд. ҳама ин як тараф ба номи устод донишгоҳи забонҳоро монда. хизмати бузурге ки ҳукумати тоҷикистон кард, махсусан президенти мамлакат кард, ин аз Москав овардани ҷанозаи маълим буд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалираҳмон ба шаҳри Москав ба аёдати устод Сотим Улуғзода рафта буд. вале дар ин вақт Сотим Улуғзода бар асари сактаи майна мадори ҳаракат кардану ҳарф заданро надошт. танҳо зери лаб як вожаро такрор мекарду орому ором сар меҷунбонид. Сотим Улуғзода то поёни умр дар ёди Тоҷикистону дар ёди Душанбе монда буд. имрӯз на маълим гашта ватанда рафтан дар кор. мо бо шумо зида ҳастем. душанбера бод ҳаво шавоман бод дигар аст. душанбеда ки маълим бод саломати шавоман дигар хел мешавад. ҳамхеле маълим ватан дигар аст. дар шаҳри Москав вазъи саломатии устод Сотим Улуғзода то рафт рӯ ба бадӣ меорад. нависандаи 86 сола бо душворӣ гап мезанад. бо каме гуфтугӯ худро хаста ҳис менамуд ва дар посух ба ҳамсӯҳбатонаш калимаи нағзро такрор мекард ва барои идомаи суҳбат ҳавсала намекард. ҳамчунин нури чашмонаш заиф шуда буд. бо ёрии ҳамсараш Любовь Андреевна ва писараш Зариф роҳ мегашт.
عموماً احوال ساتیم اولوغزاده گاه به میشد و گاه بد. شبها از بیخوابی اذیت میدید. فقط به دشواری خواهش میکرد که مرا تیزتر به تاجیکستان برید، از سببی که تا به دوشنبه آوردن ادیب بیمار خطر داشت. او تا پایان عمر خود در منزل مسکویش ماند. نهایت 25 ایون سال 1997 در شهر مسکو قلبی عضو وابسته اکادمی ملی علم‌های جمهوری تاجیکستان، نویسنده خلقی تاجیکستان، دارنده جایزه دولتی به نام ابوعبدالله رودکی از تپش ماند. حکومت جمهوری تاجیکستان 27 ایون سال 1997 جسد ساتیم اولوغزاده را به دوشنبه انتقال داد. سنه 29 ایون تابوت مرحوم را در بینای تئاتر دولتی اکادمی اپرا و بالتی به نام صدرالدین عینی برای ویدا گذاشته او را در آرامگاه لوچوب به خاک سپردند. در مرزهای پیری هستی بزرگان چیست؟ چیزی که نگردد نیست. جان همه در مهنت، جسم همه در سبقت. همچون می شب خورده کم گشتن و خم گشتن، همچون مهی نو از نو زم گشتن و زم گشتن. صد پاره شدن 100 بار چون آب به 100 کوی، برگشتن و پیوستن چون آب به یک جوی. بیجا شدن از جای اما نه به ویرانی، دیوار بخارا بود اسماعیل سامانی. ششتن مسئله خورشید، جستن مسئله خورشید. خورشید همیشیند، خورشید نمیشیند. یک ذره جدا گشتن در هر قدمی از خیش، یک ذره ادا گشتن با هر علمی از خیش. شمشاد قد خود را در پیری عصا کردن، شمشاد قد در دست پیری رسا کردن، پیری رسا کردن. خوابی آرمان امشبی تاریک و وهمی خواب دیدم تا پگاهان، همچو اشک آسمان ها تا سحر میریخت باران. رودکی آمد به خوابم دیدهش بینا بدیدم، دفتر و دیوان او را پره و برجا بدیدم. خوابی نیکی ساده می کرد آرمان‌های ازل را، بوالی سینا گشاده عاقبت بندی اجل را. خواب خوش دیدم هلالی بود محبوب خراسان، سنگ دلهایش نکرده هیچ گاه سنگ باران. خواب دیدم خواب شیرین احمد دانش توانا، چون بزرگانش همیشه مردمی تاجی داناست. خواب دیدم پشت عینی ضربه چوبی نخورده، از جهان در سینه ریش او دل زخمی نبرده. خواب خوش دیدم نبوده در بدر علامه توز، عاقل هم نیز رنجور شاعر هم نیز محبوب. خواب دیدم از دو دیده جای اش استاره ریزم، خوابم از بیداریم به مان از این خوابم نخیزم، مان از این خوابم نخیزم.